Рӯзи шумо ба хайр, бинандагони арҷманд. Имрӯз ҷумъа, 3 июл аст. Шуморо ба дидани барномаи «Ахбори Озодӣ» даъват мекунем, ки тозатарин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро тақдиматон мекунад. Ҳоло бо чанд мавзӯи асосии нашр шинос шавед. Дар Ҷумҳурии Исломии Эрон маросими якҳафтаинаи видо бо раҳбари пешини ин кишвар шурӯъ шуд. Дар ин маросим ҳайати Тоҷикистон зери раҳбарии Эмомалӣ Раҳмон ҳам иштирок мекунад. Нилуфар Мирраҳматова чӣ гуна ба ҳалокат расид? Модари зани ҷавоне, ки дар Русия даргузашт, бовар дорад, ки духтар худкушӣ накарда, балки қурбонии хушунати хонаводагӣ шудааст. Шикоят мекард, бисёр шикоят мекард. Соли гузаштаям ҳамин хел шикоят мезаданд. Додгоҳе дар Бишкек дар муҳокимаи парвандаи пурсару садое нуқта гузошт. Қамчибек Тошиев ва ҳафт ҳампаймонаш дар талоши ғасби қудрат айбдор дониста шуданд. Имрӯз, 3 июл, президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар раъси як ҳайати ҳукуматӣ ба Теҳрон рафт ва он ҷо бо президенти Эрон Масъуди Пизишкиён дидору гуфтугӯ намуд. Дар мулоқоти президентони Тоҷикистону Эрон ҷараёни ҳамкориҳои байни ду кишвар баррасӣ шудааст. Аз ҷумла ҷонибҳо аз афзоиши табодули молу коло миёни ду кишвар дар 5 соли охир ситоиш карда, гуфтаанд, ки ин нишондод ҳашт баробар афзуда, дар соли 2025 қариб ба 500 миллион доллар наздик шудааст. Сафари Раҳмон ба Теҳрон ба оғози маросимҳои видо ва хоксупории раҳбари пешини Эрон Оятуллоҳ Алӣ Хоманаӣ рабт дорад, ки рӯзи 28 феврал дар ҳамлаи Исроил ба Эрон кушта шуд. Тоҷикистон дар ҷанги Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Исроил алайҳи Эрон аз Теҳрон ҳимоят ва ҷонибҳоро ба ҳалли мусолиматомези ин низоъ даъват намуд. Аз фазои имрӯзаи Теҳрон ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ гузориш медиҳад. Дар Эрон маросими видо ва хоксупории раҳбари пешини Ҷумҳурии Исломӣ Алӣ Хоманаиро оғоз карданд. Ӯ, чанде аз аъзои оилааш ва як ида мансабдорони баландпояи Эрон рӯзи 28 феврал дар рӯзи аввали ҳамлаҳои Амрико ва Исроил ба ҳалокат расида буданд. Хоманаӣ беш аз 30 соли охир валии фақиҳ, яъне пешвои рӯҳонии Ҷумҳурии Исломии Эрон буд. Ҷасад ё пайкари ӯ субҳи 3 июл ба мусаллои Теҳрон, бузургтарин макони намозгузории сокинони пойтахти Эрон, интиқол ёфт. Пешбинӣ мешавад, ки ҳайатҳои хориҷӣ ба раҳбари пешини Ҷумҳурии Исломӣ адои эҳтиром кунанд. Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон, ҳам рӯзи ҷумъа бо сафари, ба гуфтаи мақомот, корӣ ба Теҳрон рафт. Вебсайти президент навишт, дар ин сафар Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, вазири энергетика ва захираҳои об, раиси кумитаи дин ва шахсони дигари расмӣ ҳамроҳӣ доранд. Масъулони Ҷумҳурии Исломӣ барномаи якҳафтаинаи видо ва хоксупории Хоманаиро таҳия намуда, умедворанд, ки дар он миллионҳо нафар иштирок мекунанд. Тӯли даҳсолаҳои ҳукмронии Хоманаӣ бисёре аз эрониён бо саркӯб, таъқиби сиёсиву иҷтимоӣ, таҳдид, боздошт ва ҳабс рӯбарӯ буданд. Баъзеҳо хабари марги ӯро бо шодмонӣ дар мазҳари ом пазируфта, бо ҳукмҳои вазнин ва ҳатто таҳдиди эъдом мувоҷеҳ шуданд. Як хонаводае дар вилояти Суғд ба додситонии шаҳри Хуҷанд муроҷиат намуда, хостори таҳқиқи одилонаи марги духтарашон дар хонаи шавҳар шуданд. Нилуфар Мирраҳматова моҳи гузашта дар шаҳри Екатеринбург даргузашт ва дар Хуҷанд, модараш мегӯяд, ҷасад нишонаҳое аз латукӯбу марги маҷбурӣ дошт. Маҳбуба Баротова мехоҳад ҳам мақомоти тафтишотии Русия ва ҳам Тоҷикистон қазияи марги духтарашро одилона таҳқиқ кунанд. Дар ҳоле ки хонаводаи домод аз суҳбат дар ин бора худдорӣ мекунад, модари Нилуфар мегӯяд, духтар қурбонии хушунати шадиде дар хонаи шавҳараш дар Русия шудааст. Фарзон Муҳаммадӣ бо ин модар суҳбат кард. Паноҳаш ба Аллоҳ. Пайкари Нилуфар Мирраҳматовро, ки дар Русия кору зиндагӣ мекард, қариб 2 ҳафта пеш дар Хуҷанд дафн карданд, аммо баҳси волидони ӯ бо хонаводаи шавҳараш ҳамчунон идома дорад. Шавҳар ва хушдомани ин зани 28-сола гуфтаанд, ӯ дар хонаашон дар Русия худкушӣ кард. Волидонаш иддао доранд, ки эҳтимол ӯ кушта ва ё ба худкушӣ расонда шудааст. Мана ин тарафи дасти чапаш, мана инҷаш кавуд буд. Сони почкош якта чандта ҷош баданош вай кабуд буд. Ман ин ту инҷа даста изи ман ту панҷа кабуд мондагӣ буд. Ман сали ман ин тарафаш варам буд, камтар варамиш буд, дасти ҳамин тарафи чаппаш, ман инҷа қошаш варам буду. Сони бениҳоят хароб буд духтари ман, бениҳоят хароб буд, ҳолаш бад буд. Ҳодиса 14 июн дар шаҳри Екатеринбург рух додааст. Тобути Нилуфарро баъди 5 рӯзи он ба зодгоҳаш Хуҷанд оварданд. Мақомоти Русия дар санаде гуфтанд, ки сабаби марги ӯ маълум нест. Талаби ман адолатӣ бошад. Ҳамон касе ки духтари мана 4 соли умри ҳаёташ азоб дод, қайнош, қайнош, ин атрофи қайнош, ин бисёр ҷангу ҷанҷол атрофи қайнош буд. Ҳамон қайнош адолатона ҷазоша гирад, ҳам шавҳараш, ки тарафи занаша гирифта тонист ва духтари мана ҳимоя карда натонист, албатта шавҳарашам. Маҳбуба Баротова мегӯяд, ба худкушии духтараш, ки дар яке аз дармонгоҳҳои Русия кор мекард ва барои тӯйи хоҳараш ба Тоҷикистон омаданӣ буд, бовар надоранд. Онҳо дар муроҷиате аз мақомоти Тоҷикистону Русия хостанд, ки марги духтарашро одилона таҳқиқ кунанд. Пайвандони Нилуфар муносибати ба гуфтаашон нохуби хонаводаи шавҳарашро намуна оварда, мегӯянд, ӯ ҳатто чанд дафъа кӯшиши фирор карда буд. Шикоят мекард, бисёр шикоят мекард. Соли гузаштаям ҳамин хел шикоят мезаданд. Вай занак як аҷоиб, вай аку ман гӯям, ки хатогиҳош ба дафтароям ташкил кардагӣ буд, ки общий тетрадь, ки ман рафта худам ман ҳайрон шудагӣ будам, ки хатогиҳоша дафтарова навистагӣ. Хатогиҳош чӣ бошад, ки якта ҷои хато пок кардӣ, якта ҷои хато рӯфтӣ, бедер хестӣ. Вақте ки ман ба нишон додам, ман нафаҳмидам, ки ин чӣ бошад гуфта. Пайвандони шавҳари Нилуфар Мирраҳматова омода нашуданд, ки дар суҳбат бо Радиои Озодӣ ин қазияро шарҳ диҳанд ва мавқеи худро бигӯянд. Нилуфар Мирраҳматова 28 сол дошт. Вай 4 сол қабл бо Мирабдулло Мирраҳматов издивоҷ кард ва онҳо як писар доранд. Дар солҳои охир дар Тоҷикистон марги чанд арӯс дар хонаи шавҳар ҷанҷолӣ шудааст. Мақомот камаш дар ҳафт ҳолат хушдомани онҳоро гунаҳкор дониста, аз 5 то 7 сол зиндонӣ карданд. Ҳоло ки мавқеи шавҳару хушдомани Нилуфар Мирраҳматова рӯшан нест, пайвандонаш мунтазири посухи мақомот дар Тоҷикистону Русия нишастаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Додгоҳе дар шаҳри Бишкек раиси пешини Кумитаи давлатии амнияти Қирғизистон Қамчибек Тошиевро бо гуноҳи кӯшиши ғасби қудрат бо зур ба 4 сол зиндон маҳкум кард, вале айни замон шартан дар озодӣ нигоҳ дошт. Додрас ҳангоми эълони ҳукм шоми 2 июл гуфт, ӯ 3 сол зери назорати мақомот хоҳад монд. Номи Тошиев бо сабаби баҳсҳои марзӣ дар Тоҷикистон ҳам шинохтааст. Нозирон мегӯянд, ҳукми додгоҳ Тошиевро аз ҳаққи пешбарии номзадиаш дар интихоботи президентии моҳи январи соли оянда маҳрум мекунад. Каймарсиято гузориш медиҳад. Түрүндөгү жазасы белгиленсин. Додгоҳе дар шаҳри Бишкек ба парвандаи пурсарусадои сиёсӣ дар Қирғизистон нуқта гузошт. Ҳашт нафар, аз ҷумла раиси пешини Кумитаи давлатии амнияти Қирғизистон Қамчибек Тошиев, дар талоши ғасби қудрат гунаҳкор эълон шуданд. Тошиев ба 4 сол ҳабс маҳкум шуд, аммо шартан дар озодӣ мемонад. Ҳукми ба ин монанд нисбат ба ҳафт тани дигар, аз ҷумла раиси собиқи парлумони Қирғизистон Нурланбек Тургунбек Уулу, эълон гардид. Камчыбек Кыдыршаевич Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин Додгоҳи 1 май дар Бишкек рӯзи 2 июл гуфт, бо назардошти он ки ҷиноят ҳанӯз содир нашуда буд ва ислоҳи маҳкумшудагон безиндон имкон дошт, чунин тасмим гирифт. Пештар додситон ба онҳо 9 сол зиндон талаб карда буд. Вакили Тошиев мегӯяд, бо қарори додгоҳ розӣ нестанд ва баъди ба даст гирифтани ҳукм аризаи шикоятӣ менависанд. Қамчибек Тошиев моҳи октябри соли 2020 ҳамроҳи раиси ҷумҳури ҳозираи Қирғизистон Содир Ҷабборов иттиҳоди сиёсӣ ташкил дода буд. Тошиев дар мансаби раиси кумитаи амният ва муовини раиси девони вазирон яке аз чеҳраҳои бонуфуз дар Қирғизистон ба шумор мерафт ва дар қабули қарорҳо нақши калидӣ дошт. Бисёре аз нозирон ҳукми додгоҳро ҳамчун поёни иттиҳоди сиёсии Тошиев ва Ҷабборов арзёбӣ мекунанд. Дар таърихи муосири Қирғизистон Қамчибек Тошиев нафари дуввум аст, ки бо доштани унвони олии қаҳрамони Қирғизистон маҳкум шудааст. Пештар ҳамин сарнавишт насиби президенти собиқи Қирғизистон Алмосбек Отамбоев шуда буд. Ҳафтаи оянда дар Тоҷикистон вазорату идораҳои давлатӣ нишастҳои матбуотии худро шурӯъ мекунанд. Ин анъана соли ду бор ҷараён мегирад ва аз ин фурсат ҳам хабарнигорони расонаҳои маҳалливу хориҷӣ ва ҳам гоҳо бархе сокинон истифода мекунанд, то дар рӯбарӯи мақомоти баландпоя масъалаҳои муҳими худро матраҳ кунанд. Дар остонаи нишастҳо ҳамкоронам Барот Юсуфӣ ва Муллораҷаб Юсуфӣ аз чанд сокини Душанбе пурсиданд, оё барои мақомоти давлатии Тоҷикистон чӣ савол доранд. Ки нақлиёт чиша бигирад, пешбинӣ кунад, ки кам шавад, камтар шавад. Мошин беҳад бисёра, беҳад. Инам саволи хуб. Ман аз шаҳрдори Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ хоҳиш мекунам, ки аз Ҳоҷӣ Маҳмуд, ширкати Сарманзил Домсоз хоҳиш мекунам, ки мо се оила ҳастем, 13 нафар ҳастем. Моро пули як оила пули иҷоранишин додагӣ аст. Моро аз иҷора пеш карда 5000 сомон мета. Се оила дар як духонага мо ҷойгир ҳастем. Аз ҳисоби бисёр будан мо, кӯдако вай будан, моро аз иҷора. Ман маъюби гурӯҳи дуюм, модар ман маъюби гурӯҳи дуюм, ду фарзанд дорам, бо нуқсони модарзодии чашм ба дунё омадагиам. Худ ман ба нуқсони модарзодии чашм маъюб будум, ҷои кор карда наметавонам. Моро аз манзило пеш мекунад, ҷой дар иҷора мегирем, моро пеш мекунад. Аз хоҳиш мекунем, ки ҳамин пули иҷораи моро зиёд кунам, мо ду ҷо дар иҷора бигирем. Се оила ҳастем, ақлан ду тақсим шавем. Нақлиёт охи мегум, ҳам ягон хондагӣ, ҳам ягон ронандаи хондагия намебинӣ, ягон тез намехонда. Кадомеша ман ки ягон ами знак ишон те савол те намедонад. Ин баъд ин чӣ мешуд, ин оянда чӣ мешуд? Не, надорам. Медонам, барои чӣ пула бисёртар медид, связь тезтар мешад. Ман проблемаи чи оилавие, ки мақсад мара 103 000 сомон пули тоҷикӣ хонаи пештарамон буд, ҳам хонаро фурӯхтем, ними пулша вай додарам гирифта, 103 000. Ман дар Москва будам, навакак ай Москва омадам, ай ҷои корам додаром чӣ кардам, мара сир карданда, акаҷон. Ҳам 103 000-ро додам. Ман через я ҳамсоя дига чӣ кардам, забонхат ки айтани ман имзо кунам, имзо кардана, ай прописка мара бировардан, акаҷон. Боз мо омадам, ака, бехонаву дарам, акаҷон, ҳечи надорам. Мақсад ҳамин чизи суди олӣ вай мекунем, ки ҳамин чизи моро бинанд, чора вайкан, чораша бинанд. Мо дар олият чи ҳастем, чор фарзанд ҳастем, акаҷон, ана як тағоига дорем. Мақсад ҳамаям хеш таворо против ман, як кас нест, ки мара мақсад вай кунад, дастгирӣ кунад. Мо ай раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ чӣ мекунем, ки ҳамин чизи моро ёрдам кунад, дастгирӣ кунад мара. Дар кӯчао, дар беруно хоб я дар шуда, акаҷон. Савол надорам, надорам. Сифати алоқа беҳтарина, ҳамаш интернетҳо, ҳама чӣ, ҳама чӣ нағза Тоҷикистонда. Ба вазири алоқа саволе дорем, ки вазъияти вай Вавилона, мисол, дар тарафҳои кӯҳистон, мисол, ноҳияҳои Талдара, тарафҳои Сағрдашт хуб чӣ вай карда, уқа вазъияти ҳамин Вавилон соз нест. Не, мо ягон савол надорем. Не, ҳама 100%, Абдулҷон. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон бо ирсоли номае аз мақомоти Австрия хостааст 18 узви созмонҳои мухолифи ҳукуматро, ки дар ин кишвари аврупоӣ ҳастанд, ба Душанбе бисупорад. Вазорат гуфтааст, ин афрод дар Тоҷикистон бо иттиҳомҳои гуногун, аз ҷумла ифротгароӣ, ҷустуҷӯ мешаванд. Баъзе аз ҳомиёни ҳуқуқ ибрози нигаронӣ карданд, ки режими ҳоким дар Тоҷикистон паноҳҷӯёни сиёсиро дар Аврупо ҳадаф қарор додааст. Бинандагони арҷманд, барномаи Ахбори Озодӣ ба поён мерасад. Барои огаҳӣ аз хабарҳои бештар ба сомонаи озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Тиктоку Телеграм, Фейсбуку Инстаграм ва Ютубу Икс муроҷиат кунед. Агар худи шумо ҳам шоҳиди кадом ҳодисаву хабари муҳиме шудед, метавонед аксунавор гирифта ба мо фиристед ва мо бо шумо дар тамос мешавем. Барои имрӯз ҳамин. Истироҳатҳои хуб, худо нигаҳдор.